президент тоҷикистон эмомалӣ раҳмон рӯзи 22 июни соли 2023 ба фармоне имзо гузошт ки бо мақсади ташвиқи ҳисоббаробаркунии ғайринақдӣ бархе пардохтҳоро бо пули нақд манъ мекунад. дар фармон дар бораи тадбирҳои вусъат додани ҳисоббаробаркунии ғайринақдӣ дастур дода шудааст ки аз 1 августи соли 2023 пардохти андозҳо, боҷҳои давлатӣ барои додани иҷозат ва иҷозатномаҳо, пардохтҳои дигари ҳатмӣ ба буҷа, пардохти ҷаримаҳои маблағи суғуртаи ҳатмии давлатӣ, хизматрасониҳои тиббӣ, хизматрасониҳои коммуналӣ, намудҳои дигари хизматрасониҳои давлатӣ, инчунин қабули маблағҳо аз ҷониби вазорату идораҳо ва ташкилотҳои давлатӣ, яъне хизматрасониҳои пулакӣ тариқи ғайринақдӣ амалӣ карда шуда ба вазорату идораҳо, ташкилотҳои давлатӣ ва ташкилотҳои қарзии молиявии ҷумҳурӣ ба таври нақдӣ қабул намудани пули пардохти хизматрасониҳои пулакӣ ё музнок манъ карда шавад. эмомалӣ раҳмон дастгоҳи иҷроияи президент, вазорати адлия ва молия, бонки миллӣ ва хадамоти алоқа вазифадор карда шуданд ки то поёни соли равон портали ягонаи пардохти хизматрасониҳои давлатиро ташкил ва фаъол созанд. ҳамчунин ба бонки миллӣ, вазорату идораҳои ташкилотҳои давлатӣ ва ташкилотҳои қарзии молиявии ҷумҳурӣ яъне бонкҳо дастур дода шудааст ки то зербинои заруриро барои қабули пардохти ғайринақдии худ то 1 августи соли 2023 таҳия, ташкил ва таъмин намуда, зербиноҳои қабули пардохтҳои ғайринақдиашро то 1 август бо ҳам мувофиқ бисозанд ва бо мақсади авазгардонии шахсони воқеӣ ва ҳуқуқӣ ва фароҳам овардани шароити мусоид барои анҷом додани хизматрасониҳои ғайринақдӣ оид ба ҷорӣ намудани меъёри ягонаи пардохти ҳуқуқӣ, хизматрасониҳои ғайринақдӣ ва тартиби пардохти он чораҷӯӣ намоянд. хадамоти алоқаи бек сабурро ҳам муваззаф карданд ки якҷоя бо ширкатҳои интернетрасон пайвастшавии бефосила ба шабакаи интернетӣ ва сурати зарурии он, инчунин фаъолияти муназзам ё доимии воситаҳои электронии пардохтро таъмин намоянд ва ҳамчунин ҷиҳати таъмини амнияти иттилоотии пардохтҳои ғайринақдӣ чораҷӯӣ намоянд. то кунун аксари пардохтҳои давлатӣ дар тоҷикистон бо пули нақд сурат мегиранд. бовар меравад ки пардохтҳо бо пули нақд барои коррупсия ва тасарруфи маблағҳои давлатӣ ҳар сол боиси то ба буҷа нарасидани садҳо миллион сомонӣ мегардад. агар як умеди мақомот аз роҳандозӣ ва ташвиқи пардохтҳои ғайринақдӣ сабук кардани бори гарони пули нақд дар бозори ҳисоббаробаркуниҳо дар тоҷикистон бошад, умеди дигараш задан ба решаи коррупсия ва пешгирӣ аз тасарруфи маблағҳои байтулмол яъне буҷаи давлатист. тоҷикистон дар радифи 30 сол давлати аз ҳама фасодзадаи дунё ном бурда мешавад. ба бовари коршиносон, коррупсия ва пурахӯрӣ асосан дар ниҳодҳои давлатии тоҷикистон реша давонда то раддаҳои болоии ҳукуматро фаро гирифтааст.